خب мо қисми якро давом медиҳем ва ин мешавад қисми як а. мо мегзарем ба мисоли 10 калонтарин тақсимкунандаи умумии ададҳои 256 ва 320-ро ёбед. Яъне ки бояд агар мо калонтарин тақсимкунандаи умумиро ёбем, бояд адади 256 ва 320-ро ба зарбкунандаҳои оддӣ ҷудо кунем. Яъне ки чӣ хел зарбкунандаи аввали аввал барои масалан мегирем 256, ин мешавад 2, яъне ки ба 2 тақсим кардан лозим аст ин ададҳоро. Агар 256-ро ба 2 тақсим кунем, ин мешавад 128. Яъне ки 2 кара 16 ва 2 зарби 12 мешавад 24, бо 1 дарёд 25 мешавад 256. Ва бо ҳамин тарз акнун мо бояд 128-ро ба зарбкунандаи оддитаринаш ҷудо кунем. Ва вақте ки мо тақсим мекунем 128-ро ба 2, ин мешавад 6 ва 4, 64, яъне ки 2 кара 4 8, 2 кара 6 12. Бо чунин тарз мо бояд 64-ро низ ба тақсимкунандаи отияш ҷудо кунем. Ин мешавад 2 ва ин мешавад 32. 32-ро низ бо чунин тарз тақсим мекунем, мешавад 16. 16-ро ҷудо мекунем, мешавад 8 ва 8-ро ҷудо мекунем, мешавад 4 ва 4-ро ҷудо мекунем, мешавад 2. 2-ро ҷудо мекунем, мешавад 1. Яъне ки мо 256-ро дар умум ба тақсимкунандаҳои оддияш ҷудо намудем. Ва дар ин ҷо бошад 320-ро низ мо бо чунин тақсимкунандаҳои оддияш ҷудо мекунем. Дар ин ҷо агар ба 2 тақсим кунем, ин мешавад 160, чунки 2 кара 16 ин мешавад 32 ва 0 мешавад 320. Хуб 160-ро низ ба 2 тақсим мекунем, ин мешавад 80, чунки 2 кара 16 ва бо 0 ин мешавад 160. 80-ро низ ба 2 тақсим мекунем, ин мешавад 40. 40-ро ба 2 тақсим кунем, мешавад 20 ва 20-ро агар ба 2 тақсим кунем, ин мешавад 10. 10-ро ба 2 тақсим мекунем, ин мешавад 5. 5-ро мо ба 2 тақсим карда наметавонем ва 5-ро мо танҳо метавонем ба 5 тақсим кунем ва ин мешавад 1. Хуб, акнун мо мебинем ки кадом зарбкунандаҳои оддӣ ҳам дар 256 ҳастанд ва ҳам дар 320. Яъне ки агар мо бинем ин ду ҳам дар ин ҷо аст, ҳам дар ин ҷо аст. Яъне ки мо чунин ададҳоеро мегирем ки ҳам бояд дар 256 бошад ва ҳам бояд дар 320 бошад. Яъне ки 2 дар ин ҷо ҳаст, ин 2-ро мегирем, ин 2-ро низ мегирем, чунки онҳо ҳам дар 256 ҳастанд, ҳам дар 320. сеюмин 2-ро мегирем, чорумин 2-ро мегирем, панҷумин 2-ро мегирем, шашуминашро мегирем ва ҳаштуминашро мо гирифта наметавонем, чунки дар 320 ин дуҳо аллакай нестанд. Яъне ки мо 5-ро низ гирифта наметавонем, чунки дар 256 5 нест. Ва ин дуҳоро низ мо гирифта наметавонем, чунки ин дуҳо аллакай дар 320 нестанд. Он дуҳое ки ҳастанд ҳам дар 320 ва ҳам дар 300 ва ҳам дар 256, мо онҳоро бо ҳамроҳи шумо мегирем. Ва ин мешавад 1 2 3 4 5 6 ва дар ин ҷо низ 62 аст. Ва он зарбкунандаҳое ки дар умум ҳастанд ҳам дар 256 ва ҳам дар 320, ин мешавад калонтарин тақсимкунандаи умумии ҳамин ададҳо. Ва ҳозир мо мебинем зарби 6 та 2 чанд ба мо медиҳад, яъне ки ҳосилаш чанд мешавад. 2 зарби 2 мешавад 4, 1 та 4, 2 зарби 2 мешавад 4 ва 2 зарби 2 мешавад 4. Хуб, 4 кара 4 16, 16 зарби 4 ин мешавад 64. ҷавоби 64 ин ҷавоби Д аст. Мо интихоб мекунем. Бо чунин тарз мо метавонем ёбем КТУ-ро, яъне ки калонтарин тақсимкунандаи умумиро. Хуб, мегузарем ба мисоли 11 ва дар ин ҷо бошад агар ададҳои 390 ва 315-ро бояд мо КТУшро ёбем. 390-ро низ бо 2 тақсим кунем, агар ин чанд мешавад? 18 ин 36 мешавад ва 19 ин 38 мешавад ва 5 дигар монем, агар 19 ва 10 дигар 195 мешавад. 195, так 2 кара 5 10 мешавад, 1 дарёд 2 зарби 19 мешавад 38, бо 1 дарёд 39.
яъне ки мешавад 390. хуб, яъне ки агар 390-ро ба ду тақсим кардем, ин 195 мешавад. Ва 95-ро мо ба ду тақсим карда наметавонем, чунки бақия ҳосил мешавад. Ва 95-ро ба 3 низ мо тақсим карда наметавонем. Ну, ба 3 тақсим кунем чанд мешавад? 18 ва мемонад не, 18 намешавад. Агар ба 3 тақсим кунем, агар 6 мерасад, 6 кардем 3 18 мешавад. хуб, ва 1 дарёд. Озин биё тақсим кунем. Так, 195 тақсими 3 кунем, чандтоги мерасад? 6 кардем 3 18 мешавад. 1 дарёд мемонад, 1 ва ин дар ин ҷо шуд 5. Мо метавонем тақсим карда, ва дар ин ҷо мешавад чанд? 3 кардем 5 15 0, яъне ки мо метавонем гирем низ ба 3, яъне ки ба 3 тақсим кунем, ин мешавад 65. 65 мешавад ва зарб мекунем. 65-ро ба 3 тақсим карда низ метавонем? Бале, метавонем. 2 мешавад ва дар ин ҷо 6, 5 наметавонем, яъне ки бақия бо ҳамон ҳосил мешавад. 5 тақсими 3 бо бақия ҳаст, яъне ки мо бо 5 дар ин ҷо тақсим мекунем ва ин чанд мешавад? Яъне ки тақсим кунем, агар 1 ва 15 мешавад. Ба агар 15 55 60 13 ба 13 таги мерасад. Ва агар 65-ро ба 5 тақсим кунем, агар ин мешавад 13. 5 кардем 3 15, 1 дарёд кардем, мешавад 65. ва дар ин ҷо мо бояд 13-ро танҳо ба 13 бояд тақсим кард, чунки 13 ба дигар ададҳои аз худаш хурдсода тақсим намегардад. ва дар ин ҷо мемонад 1. Агар 13-ро ба 13 тақсим кунем, мешавад 1. хуб, мо ба зарбкунандаҳои аз ҳама соддатарин 390-ро ҷудо кардем. Анакун мегузарем ба 315. 315-ро низ бо чунин зарбкунандаҳои оддӣ бояд ҷудо кард. хуб, агар ба 3 тақсим кунем, мешавад? Ба 2 тақсим карда наметавонем, чунки бақия мемонад. Ба 3 тақсим кунем, агар чанд мешавад? Ба 3 тақсим кунем, агар 5 таги мерасад ва 300 мешавад. аз ҳар як 3 5-таги агар диҳем 15 мешавад, яъне ки мешавад 105. 105-ро метавонем танҳо ба 5 тақсим кунем. Ба 3 тақсим кунем, агар мешавад озираш ба 5 тақсим кунем, агар чанд мемонад? 21 мемонад. ин осонтар мегардад агар ба 5 тақсим кунем. ва 21-ро метавонем ба 3 тақсим кунем ва ин мешавад чанд? 7. ва 7-ро метавонем танҳо ба 7 тақсим кунем, ин мешавад 1. хуб, мо 315-ро низ ба зарбкунандаҳои соддатаринаш ҷудо кардем ва мебинем ки кадом ададҳо ҳам дар 390 ҳастанд ва ҳам дар 315. Мо онҳоро чӣ кор мекунем? Мегирем, зарб мекунем ва КТУ-ро барои 390 ва 315 меёбем. дар ин ҷо мебинем 2 ҳаст ва дар 315 2 нест, яъне ки мо 2-ро намегирем. 3 ҳаст, мо ин 3-ро мегирем, ин 3-ро мегирем. 5 ҳаст, 5-ро низ мегирем ва мебинем ки 13 дар 315 нест, намегирем. ва мебинем ки аллакай мо якта 3-ро интихоб кардем, гирифтем ва ин 3 дигар нест, мо инро намегирем. 7 низ нест, мо намегирем. ва танҳо мемонад 3 зарби 15. 3 зарби 5 мебахшед, ин мешавад 15. ва ҷавоби C-ро интихоб мекунем. бо чунин тарз мо метавонем ёбем КТУ-ро. хуб, мегузарем ба машқи 12, мисоли 12 ва дар ин ҷо ҳаст 216. 216-ро низ ба зарбкунандаҳои оддитаринаш агар ҷудо кардем, ин мешавад 108, чунки 2 кара 16, 2 кара 10 20, бо 1 дарёд 21 мешавад, 216 мешавад. 108-ро низ ба 2 тақсим карда метавонем, ин мешавад 54 ва 2-ро агар тақсим кунем, ин мешавад 27. ва ба инро ба 2 тақсим карда наметавонем 27-ро, чунки бақия мемонад. Инро ба 3 тақсим мекунем, ин мешавад 9 ва ба 3 тақсим кунем, агар ин мешавад 3, ба 3 тақсим мекунем, ин мешавад 1. хуб, мо 216-ро ба тақсимкунандаҳои оддияш, хурдтаринаш ҷудо кардем. Анакун мегузарем ба 270. 270-ро агар ба 2 тақсим кунем, 13 мешавад 26. Агар 135 диҳем, агар мешавад 270. 35 70 ва 200 мешавад 200. 200 ҷамъи 70, ин 270. хуб, 135
ва дар ин ҷо ба 5 тақсим кунем. Агар чанд мемонад? 5 кара 2 10 ва 3 дарёд 35, яъне ки 2 7 мешавад. 5 35 27. зарб мезанем ба 3. Дар ин ҷо мешавад 9 ва 9-ро ба 3 тақсим кунем. Агар ин мешавад 3 ва 3-ро ба 3 тақсим кунем, ин мешавад 1. Хуб, мо 270-ро низ ба тақсимкунандаҳои оддияш ҷудо намудем. Анакун ҳам дар дохили 216 кадом ададҳо аст ва ҳам дар дохили 270 кадом ададҳо аст, мо онҳоро мегирем. Якум мешавад ин 2-ро мегирем ва ин 2-ро намегирем, чунки 2 дигар ба мо нест. Ва ин 3-ҳоро низ метавонем гирем. 3 та 3 бо ин 3 та 3-ро метавонем гирем. Хуб, 5-ро мо намегирем, чунки дар мо 5 нест, яъне ки дар 216 5 нест. Ва мо дорем 1 та 2, 1 2 3. ҳам дар ин ҷо аст, ҳам дар ин ҷо аст. Мо онҳоро мегирем ва инҳоро зарб мекунем. 2 кара 3 6, 3 кара 3 9 мешавад. 6 кара 9 ин мешавад 54. ва ин ҷавоб мешавад ба мо 3. Хуб, дар ҳамин ҷо мо қисми 2-ро ба анҷом мерасонем. То дарси дигар.